Аввалан салом мегӯем ба ҳамаи он бародароне, ки айни ҳол моро тамошо доранд. Пеш аз ҳама рӯзатонро ба хайру шодӣ мегӯем, бародарони азиз. Бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам ман Суҳроб. Боз дар мошинбозори Душанбе қарор дорем ва имрӯз рӯзи шанбе ҳастай ва он мошиное, ки шумо дар комментария нависондагӣ ҳастед ва ман ҳам кӯшиш мекунам, ки ба навор бигирам. Наворро тамошо мекунем, албатта ки дастгириро фаромӯш намекунем. Ба шумо тамошои хуб хоҳон ҳастем. Toyota Land Cruiser 200 то 2010 сол, не ки бинем ки 2000 то гиза 2020 кадагиай. Ана ҳозир маҷоша ба шурӯъ ба навор мегирем, дом бештар маълумот мегирем. Объём 4.7, 6 цилиндра. Ҳамин 6 цилиндра ва 8 цилиндра, не? 4.7 8 цилиндра. Бо камераи пеш қафо кор мекунанд. Не, не. Майли. Ин чадани камера дорад. Хоб, барои электро, обогрев, лифт, автопилот, мультирул. Хоб, старт-стоп, коробка, автомат, кондиционер кор мекунад, монитор. И Дубай ай. Хоб, монитори қафони кор мекунад. Назар агар қафоан мегирам, бинем пеша. Хоб, нархаш 37,000 доллар. Хоб, ба тоҷикӣ бо ман конвертатсияш мекунам. Номеро акара мемонам, маъқултон шава, занг мезанем, хай бо арзонам мешава. 935 хоб 00 28 00. Бо як номери дига ҳам дорам, 909 22 11 11. Лава. Ки? О, запис мекунем. Мерседес сечка бачо 99 сол, номрои 99 хати, соҳиби мошинам 1999. Ана барои ҳамин як чизи аҷоиб мешавад, барои шуморо ба наворш мегирем. Ана объём 2 ая, газа бензин, мошин тонировка. Бензин ая? Бензини холӣ, балону нав, элеганс. Салон шак мегирам, салон шак як тамошо кунед. Як сол ҳуҷҷат дорам. 352,000 пробег. Ана автомат, кондиционер қоидавӣ кор мекунад. Хоб, инак салонам бинем. Хоб, инак хафо тамошо кунем. Хоб, сечкаи хубай, номерои акара мемонем, занг мезанем, барои шуморо бештар маълумот метаҳад. Чанд сум гуфти акайра? 65 савдо мешавад. Номерои телефон ҳам меҷа акамон. 901 20 25 01. Ана занг мезанем, хай бо муомила дорад. 99 сол, сечкай, номерош 99. Ана хоб, Toyota Wish 2009 сол, мошин вагонӣ. Ана ҳозир ҳам ҷо шахшу ба навор мегирем, хайбохтон бештар маълумот мегирем. Мошин растамошка шидагиай. Ана салон шай набинем, салон сия таро электрай. Хоб сета, сета. Аки ҷа та нишон додагиай, хумон сета мешинонем. Ана ҳафт ҷои нишаст дора. И кузовш ҳами филдеро ворияя куз баландтар шай бигем да, барои семени хубай мошинчай созай. Ана старт-стоп, на старт-стоп шай ҷабдааст. Коробка автоматай, монитор, кондиционер кор мекунад, белюк. Хоб ина салон шаҳр вақтон бинен. Обогрев сидений, борт компьютер, климат контрол. Объем як ҳаштай, бензини холи. Ана кашишиш созад. Ира чанд сум гуфти ака? Бура 90 ҳазор сум савдош мекунем. Ама ура моне мешавад кана? Ҳо. Хоб. 95 ҳазор. 907 39 93 45. 907 907 39 93 45 90 ҳазор муомила дора. Иноми канали Афтолай занг мезанем. Хайбо барои шуморо бештар бо маълумот метаҳам. Ҳеҷ кадом сола ака? 2010. И марк зио, а? 2010 сол. 2010 солаш. Як чанда, як ҳашт боша? 2.4. А, 2.4. Хоб, 2010 солаш, объем 2.4, бензини холи, шам якай мошин вагони. Ана салон шак мегирем, салон шам як тамошо кунем. Ҳам дарои ҳамин равӣ мекунӣ ака? Хоб, автомат, кондиционер, монитор, старт-стоп. Ҳафт ҷои нишаст дора. Хоб, хафоам мегирем, хафоам як бинем. Чанд сум гуфти акайша? 95 та. Хоб, номро ака 907 39 93 45. Хоб, занг мезанем, барои шуморо бештар маълумот метаҳад. Хоб, ин якта марк зиё, виш Тойота виш. Кадомеш маъқул мешавад, ба арзонам мешавад бо иншолло. 97 сол марк д. Хоб, як сол уҷа дора мошин, ҳозир ҳам ҷо шабанавор мегирем, тамошо мекунем. Бародарое буданд ки марк дера пурсидагӣ буданд. Хоб, ам масъалаи кузов чӣ хеле ака? Хеле заргӣ, пурсидагӣ хеле надоранд, не? Хоб. Салон шак тамошо мекунем, электрони. Хоб, автоматай. Монитор. Хоб, объем 2.5. Газа бензина, ки бензини холи, газа бензин. Гази бензин. Ана маъқултон шава, номеру акара ман мемонам, занг мезанед. 10 тада 100 та. Хоб, 10 тада 70 та даруни шаҳрда мегардад, 100 та берунда, трассада. Ана чанд сум ака нархаш? 25 000. Кадом номра монем ака? Хоб, 933 24 24 12. Ана занг мезанем, бу яка мега ки савдои хуб дора. Ана чӣ мегӯ ака масъалаи кашишаш, ҳами ходовой мотору ҳами чизош хеле ака? Моторш ман 100% расход, расходи хеле маслаҳат нестам. Оли бозор ягон нарх накард ака? Не, нав дароварда? Нав. Хоб, чанд қай мошин дар сихта ака? 4-5. Чӣ хеле ҳами чӣ тавсия мекунам? Мошин созаи ғам наметавонад. Не, мошин ҳами ягон чӣ надорад. Биё бинам, асал ҳай кунад. Бигирад. Хуб, занг мезанем бо яка барои шуморо хай бо пурратар маълумот метаҳад. 324 24 12. Монду ман номерора. Ана хай нарх бухтон зин ҳолати мошина.